Мақомоти Тоҷикистон шахсияти як ҷангҷӯи тоҷики гуруҳи тундрави Давлати исломиро ки аз тарафи нерӯҳои курд дар Сурия дастгир шуд мушаххас карданд. Як манбаъ дар ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон рӯзи 10 январ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, Абу Мусаъаб Тоҷикӣ ҳоҷи Муҳаммад Давлатализода сокини деҳаи Тоҷикободи шаҳри Сарбанди вилояти Хатлон аст. Бино ба итлои расмӣ ӯ 24 сол дошта аз моҳи апрели соли 2015 бо иттиҳоми зархаридӣ таҳти ҷустуҷӯст. нерӯҳои курд дар Сурия рӯзи 9 январ аз боздошти Абу Мусаъаб Тоҷикӣ шаҳрванди Тоҷикистон ва узви гуруҳи тундрави Давлати исломӣ хабар доданд. ҳамроҳ бо ӯ 7 ҷангҷӯи дигари диш дастгир шуданд. вебсайти нерӯҳои худдифои курдҳои Сурия рӯзи 9 январ навишт, ҷангҷӯёни гуруҳи Давлати исломӣ қасди ҳамла ба мардуми осоиштаро доштанд ва рӯзҳои 6 ба 7 январ дар ҷараёни амалиёт дар шаҳри ҳаҷини дер аз зор ба даст афтоданд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, бино ба ҳисоби онҳо то моҳи сентябри соли гузашта тақрибан 1900 шаҳрванди кишвар ба Ироқу Сурия рафта ба сафи гуруҳи тундрави Давлати исломӣ пайвастанд. То кунун даҳон нафари онҳо дар ҷараёни даргириҳо кушта шуданд.